Ассалому алейкум, дӯстони азизи ман. Хушомаден ҳама каса ба канали ман. Барои лайк, подписатсия, барои комментҳои хубе ки менависен ҳаматонда раҳмат. Дӯстони азизам, иҷада салати фунчоза тайёр кардаем. Барои маҳсулотҳои даруну шумода: болгарский сурху сабз дар курай, укроп, фунчоза дар курай, помидор, бодиринг, дута сабзи айтёрка гузаронда тайёр карда мондагиум. Тёркаи салати сабзигӣ мегзаронем ку ай ҳавай. Баъд ягон 6-7 зубчики чеснок дар курай, соевый соус, куриная грудка дар курай, гӯшти гов. Мешавад ки як чай истифода барен. Баъд намак камтар. Инам хедаде камтарак равғана андохта гӯштмона реза када андохтум. Бирён мекунем то сурх шуданша фунчозае тар када мемонем. Анаиҷа да якта мискача фунчозая мемонему айболош оби ҷӯшомадаги ҳами якта тифала мерезем. Ягон 5-6 минут меиста тайёр мешава. Руша пушонда мемонем. Инам хел гӯштмон ки суп сурхак шуд. Баъд 3-4 қошуқ соевый соус меандозем. Бо камтарак бирён мекунем. Баъд чесноки майда кадагимона меандозем. Бо ягон 1 минути дига бирён мекунем. Баъд болгарский сурху сабзи реза кадагимона меандозем. Бо ягон 2 минут бирён мешава. Анаиҷа фунчозаям ягон 7-8 минут истодак тайёр шудак. Вани хеле дуршлак да гирифту мондум. Обакош полностью мерава. Анаиҷа болгарския 2 минут бирён кадум. Баъд сабзи андохтум. Бо сабзиам 2 минути дига бирён мекунем. Тамом. Тайёр мешава. Инам хел шава бояд. Камтарак хемулоимак меша. Тамом. Баъд инем хеда ягон мискаи калон мегирем зербаки тайёр кадагимона ки алараш карданаш осон шава. Ман да табақи чӯбӣ гирифтам. Агар бовар кунен ай и мақсуҷон гурехта намешава. Куҷои кадом хонае ки надаром ай қафо медава мебиёя. Бо ҳамха гап задан мегира. И абето хоб намекуна ки ман видео монтаж кунам. Ба инем хел помидора меандозем, бодиринг, укроба меандозем, камтарак намак мекунем. Намака ба ҳами хоси дили худтон чанд қайки кунен. фунчоза меандозем. Баъд ҳамаша алараш мекунем. инам хел салатмон тайёр шудак. Салати ба маззаи ҳам калонхӯракай, ҳам кӯдакхӯрак. Инами қадар ма дастум калонай бисёр тайёр мекунам. Абеда тайёр мекунам то шава мехӯранд кӯдако. Ҳамин да як рӯз мехӯранд, тамом мекунанд. дӯстони азизи ма, иҷада компанияи Faberlic барои шумо тавсия додастам. Кадомитон регистратсия кардани бошен ё ин ки ягон маҳсулоти ҳамин фирмаи харидорӣ кардани бошен, метавонанд инами номерода нависен. хоҳарҷон ҳамаша мефаҳмонатуна. Дар компанияи Faberlic дору, витамин, косметика, либоса, хӯрокворӣ, посуда, средства барои посудашӯвӣ, барои ванашакӣ, хулоса тамоми чӣ фурӯхта мешавад духтаро. Агар шумо кор кардан нахоҳед, метавонед ки ҳамин маҳсулоташа барои худтон харидорӣ кунен. Заказ мекунанд, ай пеши хонатон, ай пункт видичиш меравен мегирен. кори беҳтарин ай духтаро. Ҳамин бисёри занакҳои тоҷики худмон дар ҳамин ширкати Faberlic кор карда соҳиби ҳамаи чӣ шудагиан, хона, мошин, ҳамаи чӣ гирифтагиан. шумо наметавонед. хоҳишмандо инами номерода нависен. ана иҷада боша як намуд кекс тайёр кардаем. маффини ном дора. Барои маҳсулотҳои даруну шумода 200 грамм сливочное масло дар курай об када меандозем. 1 стакан шакар, 1 стакан шир дар курай, 3 дуна тухм, баъд 2 ё 3 стакан орд дар курай, ванилин, разрихлитель, 300 грамм шоколад. Шоколад чӣ намуди ки боша мешава. 3 дуна тухмакат, 1 стакан шакар алараш мекунем, 1 стакан шира мерезем, баъд сливочное маслои об кадагимона меандозем. ордша духтаро на глаз нигоҳ мекунен, каму зиёд боша худтон туғрӣ мекунен. ман 3 стакан орд андохтагиам. барои он ки ҳами тухм калону майда дора ку айрӯи ҳавай нигоҳ када мекунем. ванилин, разрихлитель меандозем. Тамом, ҳамаша алараш мекунем.
хамируш ана михел шава, на сахти бад, на сусти бад, нормально шава. Ба неҷа 300 грамм шоколада гирифта майда мекунем. Майда када ба меандозем дар дуруни хамирмон. Инам хел шоколадои реза кадагимона даруни хамир дарехта алараш мекунем. Айвал бирис ин хели ду намуд формочка гирифтум барои маффини пухтан. Да листи тунукагиш ин хели формочкая монда. Батаму хамирмона ҳар якташ да мерезему пухта мегирем. Да духовка да 170 градус 40 минут меиста тайёр мешава. Ана ин формаи тунукагиша 250 рубл гирифтаги будам хела пеш. Қоғазиша боша 100 дуна дура 150 рубл. инам хел маффинимон тайёр шудак бениҳоят ба мазза шудаги буд. Кӯдакаком да маҳқул шудак даравда хӯрданша ҳамин 12 дуна кадаги будам. Баъд бо як арак хамируш зиёдӣ кадаги буд пирог кадам аз нишон метиҳам. ана иҷада зиёдии хамира инам хели да формочка гирифтуму баъд 5 дуна себа тоза карда кубикча реза карда да булош андохтум. болошта камтараки асал мекунем. Акуи обязательно нестай маха ай пеши худумам хел каду. Мешава ки баъди тайёр шуданаш сахарни пудра кунем болошта. Ина ҳама сахарни пудра накадуму асал кадум. Пироги ба маззаҳак шуд, кӯдакода маҳқул шуд. Худоро шукр чизе ки пазум мехӯранд кӯдакакон. Маҳқул мешашуна. Да духовка запеканка тайёр кардем. 3 дуна гриби шампиньон гирифтагиум, каду, куриная грудка майда када мондагиум 200 граммай. Помидор болгарский инам ҳамаша намаку приправа кадуму да фольга печонда да духовка 40 минут мемонем тайёр мешава. И хӯроки чияй правильное питание барои шаварм тайёр кадагиум. Ба ин иҷа свежий салат кадум шуна бо. барои обеди макарон тайёр кардем. даде камтарак равғана рехтум, баъд 250 грамм куриная грудкая майда кадум андохтум, камтарак бирён шуд, баъд картошка, пиёз, сабзи, болгарский перец ҳамаша кубикча реза кадум андохтум, бо камтараки дига бирён мекунем. Як қушуқ томат рехтагиум, анаҷа намак, приправа, паприка ҳамаша рехтум, бо камтараки дига бирён мекунем, баъд оба меандозем. баъди оба андохтан ягон 30 минут 35 минут меҷӯша, баъд макаронша меандозем. наиҷа макаронам андохтум дадек, кришкаша мепушем, мемонем газа паст мекунем. 20 минути дига меиста тайёр меша. Кӯдакои ман макарони обдурака дӯст медорам, барои ҳамин ҳам хеле обдурак тайёр мекунам. Болоша чакакати украшати кадагиё. ана иҷада боша бо дигар рӯзай макарон шӯрбо кадаги будум шона, иам ба мазза шудаги буд, тарзи тайёр каданша нишон надодум. ана иҷада боша барои шаварм хӯроки сельдерей тайёр кардем, правильное питание. Да сковородка камтарак оливковое масло рехтум, баъд куриная грудка реза кадум андохтум, камтарак бирён мекунем, баъд сельдерей, помидор, пиёз ҳамаша реза кадум андохтум, болгарский перецам андохтагиум. инам хел 1 стакан оба меандозем, намак, приправа мерезем, кришкаша мепушем, мемонем 30 минут меиста тайёр мешава. ана иҷа хӯрокмон тайёр шуд. Помидору бо дирингу лимон майда кадагиум катиш. барои кӯдако айвал бирис ини хели арахисовая паста заказ каром. Саҳро хлеб да шакида мехӯранд, маҳқул айшуна. барои шумонам тавсия метиҳам духтаро гирен, кӯдакотонда маҳқул мешава. баъд ай магазини лента ини хели асал гирифтум, асали тозаи хушрубдаи духтар омада маҳқул шудак. ма паста яна ай бозор мегирифтум, наки икаратош ай магазини лента, пятерочка ҳама иҷода ҳастай гирифтум, маҳқул шудак муна. иҷада барои завтрак худумда кофе кадум, сироп гирифтум, ҳозир мехӯрам. баъд ана корзиначая да телеграм сурат гирифтум, партофтум, духтарода маҳқул шудак, ай куҷо гирифтае гуфта пурсидан. ма я хела пеш гирифтаги будум, ай детский мир. Дарунушда инам хели адёлчакҳои махсуҷона таҳ када мондагиё.
иҷада я 3-4 сачоқчои кухни инам хали доғ гирифтагӣ безеб штагиай ҳавае ҳозида пятнавадитил тар мекунам бо барои шумо навор кардам ха ягон тотонда яке интерес намешава гуфта инам хали бинен чихе безеб штагиай видуш чирк хурда штагиай да лаганча андохтам баъд 3 қошуқ айнамо пятнавадитила рехтам як тифал оби ҷӯша ами тифал да оби ҷӯш омадаги ай болош мерезем ҳами хел ягон 40 минут меиста ҳамаи доғакош меброя баъд да стирали меандозай мешӯем тоб тозаки хушрӯ мешава ина бинен уже рафтагия иҷа баъди 40 минутай ҳама доғакош рафтагия ҳози бо баъди да стирали шушта шуданаш ҳам навор кардагиум нишон метиҳам инам хел сачоқчо сафеда ки тоза ҳак шуд ягон доғ мондагӣ нестаиша иҷада стейк тайёр кардам инам хе гӯшта майда карда намаку приправа кардам да фольга печонда да стейкпазак пухта гирифтам да кадом видеом буд намедонам якта занак навистае ки мане ки комменти вай удалит кардам рафт навистае ки ту и қадар ҳами айқафои кӯдако дига кор надорӣ да ҳар як кӯдакот ҳар хела авқот тайёр мекунӣ айқафоошон медавӣ айқафои шуд медавӣ ба фикрам хта да оина намебинӣ афтута нигоҳам намекунӣ даам хали навистай хоҳар мешае апа мешае шумо ғами мая нахӯре да фасонӣ фасоном да хушрӯгӣ хушрӯём да тозагӣ тозаём барои шабаром ҷавоби якта зана не ҷавоби 10та зана метиҳам шумо ғами мая нахӯрен апаи азиз баъд и қадар хӯрокҳое ки ман тайёр мекунам иёя ман ҳамаша да як рӯз тайёр намекунам чанд рӯза як ҳафтаина хӯрокпазиёма ман видео мекунам якта када барои шумо нишон метиҳам апаи азиз иҷада мақсуҷонам уи сарпасткунӣ овардам бисёр вақт гирья мекардак и якум борае ки бачаҷони ман хаб истодай якум хе гирья карду бо хаб истод калон шудая салиёчааш ана иҷа мӯи сари бачаҷонма паст кардем ҳозир плашадка рафсудем камтар бозӣ мекуна баъд хона меравем да ҳамиҷа навора ба охир мерасонам дӯстони азизи ма кадоме ки видеои мая то охирша тамошо мекуна кадомида ки маъқулай лайку подписатсия фаромӯш накунен аз ҳаматон миннатдор мешам хайр то навори оянда аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо боша